Дорожка ҷамъи ҳунармандон меомадем. Тараф баҳрай тараф идома бисёртон дидагин хам идоми ина дӯстонам чиста барои шумо. салом дӯстони азиз, дар инҷа роҳи сух краси дорожка ҷамъи ҳунармандон меомадем. мо омадем ина бо ҳамроҳи Рӯзибекҷон. ҳамин дуруда мега шӯруханам ҳаст. Рӯзибек яке хай насиб мода боша мебинем. ҳамин дурун инҷа рости гап даромаданаш $1000 будай. ҳам бародаро расчёт кардем даромадан мебинем. бисмиллаҳи роҳмони роҳим. ҷамъи ҳола медодем медаромадем. ҳама шайхҳои араб киян ё ман русия хона мешиносам чун яке ягон ҳунарманд ягон чиро шумо диден шинохтен агар ҳо будем ман нишон додан мегирам амус ани тараф тарафи берун шай бародаро инҷа ме мошин қати мефурӯӣ на тарафи берун шай инҷа на бародаро. хоб берун дӯстони азиз, инҷа ҳамин ҷои одамои зур-зуруш буда мақсад. Одамои звездаҳо меомадиян акан. Ина морам бародаро овардан ҳамҷода сар додан. Ин ма барои шумо ба навор гирифтаисам бародаро. Хай касе ки бифаҳма мефаҳма, нафаҳма таваккалаш ба худо. Ина ин чиста ҳамин ҷои мегӯем ки звездаҳо акан. ина хоб ини дома шинохтен охан. ини дома ки шинохта бошен ҳамин дирни ҳамин деҳем. хоб ина исташ ина бародаро дри ҳамин дир омадем. усуш палмайку ҳамунҷа. хоб мо ина тамо мехирем инҷа. хайна ина ҳамин ҷои беҳтаринаш ҳамин ҷаи Дубая бародаро. ҷои беҳтаринаш. хайна дидем бародаро. хайна ҷои ҳам беҳтаринаш ҳамин ҷай дир омадем ки аллакай меҳмонҳо рафта истабидиан. хай мо ҳамин дир омадем аз сари қадам. ина хай иҷа рахтон шинохта истем духтан куҷоа. ҳа дӯстони азиз ҳам дурун гашта тамом ҳам тамошо када. хай худо худош мегӯям дар ҳақиқат ҷои зебо беҳтарин ҳам бародаро. хатон ина дидестем хай чӣ зебоай чӣ хубай. палма у тараф баҳрай тараф хай идома бисёртон дидагин хам идоми номашам аёдам биромад. ҳам бародаро гуфта истабудан аёдам биромад. хоб хай бо ки ҷои зебо дидум бо барои шумо ба навор мегирам мепартом тоза барои шумо. ака ман барои чӣ накардестам нагуфтаистам ки ира кай сохтаяну чӣ кор кардиам. барои чӣ намедонам. мумкин ки бигум дурӯғ бигум. ҳам фақат тамошо мекунем. тамом инҷа ҷоям тамошо мекунӣ. ҷои таърихӣ ҷои зури Дубая. ина бародаро ира прямой эфир мекардам рафтем.
اینا دوستانم چیستا برای شما. برادر همجا مترویی اینا اینا هر جای زیبا، جای دلفراز، جای بهترین دیگه، جای زور زمانوی. اینجا با فکرم که اکوا پارک شاید برادر، با فکرم اکوا پارک هست. مترویی جای ماهی